Ай, в Ромадан. Еще подъехали. салом алейкум дӯстон, занҳои муҳтарам. аксарияти шумо ин минтақаро намедонед, ин нуқтаро намедонед. Инҷо дар шаҳри Душанбе дар тарафи 104 микрорайон, яъне ресторани Канд дида бошед, дар ҳамон назди ресторани Канд, наздики ҳамон ресторани Канд аст. инҷо ҷои истироҳатӣ аст дар ҳавои гарм, бениҳоят ҷои хуб аст. ва рӯзҳои душанбе, чоршанбе, ҷумъа рӯзҳои занона аст. Фақат занҳо инҷо қабул карда мешаванд ва занҳо, кӯдакони хурдсол, ҳама, яъне ки фақат занҳо, кӯдакони хурдсол. ва дигар рӯз дар ин ҷо ба фикрам рӯзи мардона аст, мардҳо қабул карда мешаванд. ниҳоят дар ҳавои гарм дар ин ҷо истироҳат кардан ба фикри ман ин ба саломатии инсон фоида дорад. ҳатто мешавад рӯзҳои гарм аз 45 градус ҳам болотар фоида дорад ки дар ин ҷоҳо омада истироҳат кардан лозим. ғайри ин духтурони асабшинос яъне ки тавсия медиҳанд ки оббозӣ барои ҳама инсон фоида дорад. ҳам асабро ором мекунад, ҳам ба баъзе дардҳои сутунмуҳра низ фоида дорад. барои ҳамин бидонед, биёед, истироҳат кунед, ҳаловат баред занҳои муҳтарам. дар амони худованд бошед. анам хел чип метиҳанд, шумо чизҳои худро маҳкам мекунед, бемалол рафта истироҳат мекунед, ба ҳамон соати муайян баромада меравед. агар аз соати муайян зиёдтар истед, ҳатман ҷарима месупоред. инро бояд бидонед. дохили инҷо ҳама чиз ҳаст, нӯшокиҳо, хӯрданиҳо, яъне ҳама шароит муҳайё аст. барои ҳамин ягон чи хӯрдан иҷозат намедиҳам ба инҷа даровардан. кӯдакон чунон хурсандӣ доранд. кӯдаконро дид дар ҳамин ҳавоҳои гарм оварда ба чунин ҷойҳо, яъне ки монондан лозим ки истироҳат кунанд. аз обозӣ кӯдакон ростӣ ҳаловат мебаранд. бинед кӯдакон чӣ қадр хурсандӣ доранд. хусусан ҳозир кӯдакон каникул ҳастанд, ба чунин ҷойҳо овардани онҳо ниҳоят онҳо хурсанд мешаванд.